ҳамдиёрони арҷуманд салом. ҳимояи ҳаёт ва саломатии инсон, ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ, манфиатҳои ҷамъиятиву давлатӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ самтҳои асосии фаъолияти милитсия аст. Дар барномаи мазкур боз оиди боздошти нафароне маълумот медиҳем, ки бо кирдори хавфноки худ ба ҷамъият ва ё шахсони алоҳида зарар расонида меъёрҳои қонунгузориро вайрон намуданд. Дар студия бо шумо ҷамшед мавлонзода. дар баробари ворид гардидани муроҷиати шаҳрвандон ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вобаста ба ҷинояти дуздӣ дар ҳудуди шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Шуғнон, гурӯҳи фаврии тафтишотӣ бо методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти гумонбари силсиладуздиҳо, ки асосан молу ашёҳои сокинонро тасарруф мекард, муайян ва дастгир намуданд. гузориш дар ин хусус. аз соли 2022 то моҳи майи соли 2024 молу амволи шаҳрвандони шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Шуғнон аз ҷумла Гулобшоева Гулбибӣ Гулмамадовна, Шермамадов Бозор Сангмамадович, Субҳонқулихонов Яҳё Шомович, Алиназарова Ҷамила Юсуфшоевна, Қурбонбеков Гулмамад Алиёрбекович, Катаев Ғайрат Хандорович, Ғуломайдаров Хайриддин Ҷангибекович ва Сафоева Ҷаҳонсултон Абдураҳмоновна аз ҷониби шахсони номаълум тасарруф карда шуданд, ки ба шаҳрвандон дар маҷмӯъ ба маблағи 55 000 сомонӣ зарари моддӣ расонда шуд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар бозори 20-солагии Истиқлолият воқеъ дар шаҳри Хоруғ шаҳрванди Афғонистон Насрулло Валади Неъматулло соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи Афғонистон вилояти Бадахшон аз ҷониби кормандони милитсия ҳамчун гумонбар дар содир намудани дуздии моликияти шаҳрвандон дастгир карда шуд. ҳангоми пурсиш аз ҷониби кормандони шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастгир шудан Насрулло Валади Неъматулло шаҳрванди Афғонистон барои даст задан ба ҷинояти силсиладуздиҳо дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Шуғнон ба пуррагӣ иқрор гардид. мо бо ҳамроҳи ҳорзу Алидахай Маҳмад бо шовали бо туп камер дигар тер шудем, ин тараф дар бозор омадем. از این بازار همون کلیکین ما نجاری وز بودم باز در آمده اینجا یک ذره سامانوی برما یا یک اون چیزای فلسکاری حیاتی بود چیز نجاری بود باز اونو را گرفتیم بردیم با کامر از مرز عبور کردیم در افغانستان. عین حال از جانب ریاست وزارت کارهای داخله در ولایت مختار کوهستان بدخشان نسبت دستگیر شدن نصرالله ولد نعمتالله با ماده 244 قسم 3 بند ا و 335 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات پیشکی ادامه داشته نام برده در حبس پیشکی قرار دارد. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғ нисбати сокини 28 солаи ҳамин ноҳия парвандаи ҷиноятӣ барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ оғоз гардидааст. гумонбаршуда бо баҳонаи омода намудани раводиди ҷумҳурии Корея 11 нафар шаҳрвандонро фиреб намуда маблағҳои онҳоро аз они худ кардааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. аризаҳои даъвогии шаҳрвандон ба шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати Холматов Муроҷон Наимбоевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар хусуси барқарор кардани зарари молумулкӣ сабаб шуд, ки нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ин нафар роҳи мардумфиребиро ба он мақсад ихтиёр кардааст, ки маблағи пулӣ ба даст оварда ба бозиҳои саргармкунандаи бурднок дар марказҳои букмекерӣ сарф намояд. гумонбаршуда Муроҷон Холматов аз оғози соли равон бо рӯи фиреб ба боварии 11 нафар сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров даромада бо баҳонаи тайёр карда додани раводид ба ҷумҳурии Корея аз 1500 то 2000 доллар гирифта тавре болотар ишора намудем ба манфиати дилхушии худ сарф кардааст. 2 маротиба Корея рафтам омадам. ҳамин 2 маротиба 31 январ омадам. як ҷӯрам занг зад гуфт ки ҳамин визаи кива тӯрӣ кардӣ. дуюм дафъа ба вақт рафтам ондӣ ки манам як када метими ҳамин шиносат ба гӯ гуфт. майлаш як пурсам ман када метиҳам гуфтам. баъд як ҳафта занг задам гуфтам биё 1800 доллар те 23000 сомон те ман визита када метиҳам гуфтам. хай майли мақсад пула талаб кардед шумо дар ҳақиқат барои омода кардани виза ё барои манфиати худтон сарф кардед? барои манфиати худам. баъд чӣ шуд? сони гуфт майли гуфт
گفتم 3000 سوم ته گفتم زاگرام پاسپورت ته گفتم من کده میتونم خیلی بعد یک 15 روز 20 روزش با یک جوره من کده میتی گفت خیلی مایلی گفتم 1800 دلاری پول داد سانه همین کدی بعد یک ماه با یک آدم و گفتم اکا فهمی بخیر ویزا تیار که میتیم بخیر 1800 دلار میشرگم مایلی گفت 1800 دلار آورد داد. ба ваъдаи сафар ба давлати хориҷӣ аз ҷониби Холматов нафароне бовар карданд ки ӯро мешиносанд, зеро номбурда ду маротиба ба ҷумҳурии Корея муҳоҷират кардааст. маводҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоваришуда аз он гувоҳӣ медиҳанд ки гумонбаршуда Муроҷон Холматов новобаста аз гирифтани маблағи пулӣ ба манфиати ҷабридаҳо кореро анҷом надодааст ва қасдона то боздошт гаридан аз ҷониби милитсия ҳаракатҳои мардумфиребиашро идома медиҳад. $1000 те гуфт. بعد کریر رفتم اون دیگه میتی 1000 دلار دیگه یک ماه به ویزا برآمده میتی هم گفت سونی تلفن که فهمیدیم که فرداش به بچه مشینی بوده است. тақаллубкориҳои қасдона гумонбаршуда Муроҷон Холматовро ҷониби маҳбасхона овард. нафарони аз ҳаракатҳои ҷиноятӣ номбурда зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ё телефони боварӣ дар экраннамудор муроҷиат намоянд. сокини 28-солаи пойтахт бо гумони содир намудани ҷинояти қаллобӣ дастгир карда шуд. гумонбаршаванда худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда, рақами қайди давлатӣ, воситаҳои нақлиёт ва ҳуҷҷатҳои ронандагонро барои вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ худсарона гирифта, аз онҳо маблағи пулӣ мегирифтааст. гузориш дар ин хусус. дар асоси муроҷиатҳои шаҳрвандон аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ҳамчун гумонбар дар содир намудани якчанд далели ҷинояти қаллобӣ шаҳрванд Иброҳимов Азизулло Ҳасанович соли таваллудаш 1996 сокини шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. номбурда худро ҳамчун корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда дар кӯчаи Гипразем бо роҳи фиреб ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ва рақамҳои қайди давлатӣ воситаҳои нақлиёти шаҳрвандонро худсарона гирифта, бо ин роҳ аз ронандагон маблағҳои гуногуни пулӣ меситонид. ماشین کامبیل رقم دولتش 100 خیس نوشه اومده رقم ماشین رقم کم برنامه بنای زیون رفته برنامه نو ما گرفتن من پول طلب کردم خودم کارمند بازرسی دولتی اتومبیل گفته از من 1000 تومان طلب کرد من پول مبدا بعد رقم دولتی ماشین رقم گرفتم. аз ҷумла зимни санҷиш беш аз 6 ҳолати бо ин роҳ фиреб додани шаҳрвандон аз ҷониби номбурда ошкор карда шуда, ҷиҳати муайян намудани ҳолатҳои дигар санҷиш ҷараён дорад. ба мошини сурхи электромобил рақамҳои 100 доштам. одамои қоидаваракӣ муқобили самти ҳаракат мегаштанд, рақамашона мекарданд. айни замон гумонбаршаванда Иброҳимов Азизулло дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, вобаста ба кирдорҳои содир намудаи ӯ тафтишоти пешакӣ ҷараён дорад. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ аз макру ҳилаи соҳирону ҷодугарон огоҳ намудани шаҳрвандон мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ба назди чунин ашхос мераванд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон боз чанд ҳолати машғул гардидан ба сеҳру ҷоду ва фолбиниро ошкор намуданд. гузориш дар ин хусус. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ба таври ҳамешагӣ рейду амалиётҳои санҷишӣ гузаронида, афроди фоолбину ҷодугарро муайян ва нисбаташон чораҳои таъсиррасонии қонунӣ татбиқ менамоянд. дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативии санҷишӣ танҳо давоми як моҳи охир дар ҳудуди ноҳияи Қубодиён, Носири Хусрав ва шаҳри Кӯлоб аз ҷониби кормандони милитсияи вилояти Хатлон ба фоолбинию ҷодугарӣ ва дигар амалҳои хурофотӣ машғул гардидани шаҳрвандон ошкор карда шуданд. зимни санҷиш ва пурсиши дастгиршудагон ошкор гардид ки ҳамаи онҳо маҳз бо мақсади ба даст овардани маблағ ба ин амали нангин даст заданд. ин нафарон Очилдӣ ва Хатича, соли таваллудаш 1981, Ҳикматов Маҳрам, соли таваллудаш 1953, сокинони ноҳияи Қубодиён, Ҳикматов Шоҳир, соли таваллудаш 1963, сокини ноҳияи Носири Хусрав, Ибрагимова Мурод Бегим, соли таваллудаш 1966,
ярхан ва марҷона соли таваллудаш 1981 ва ясад ва момагул соли таваллудаш 1975 сокинони шаҳри Кӯлоб мебошанд, ки чанд муддат аз сеҳргариву ҷодугариро василаи ба даст овардани маблағ қарор дода, дар манзилҳои истиқоматиашон бо истифода аз қулфу калид, қарта, сӯзану ришта, ҳар гуна матоъҳои ранга ва дигар ашёҳо ба сеҳргариву фаъолбинӣ, бахткушоиву мушкилкушоӣ ва ба истилоҳи мардумӣ гармиву хунукунӣ машғул буданд. Ина овардан ки дар будост. Ман гуфтим ки хай ман молон нестам, хай биёри. Инаи ҷияншай. Инам ҷиянш будай. Чой қоқа овард. Ин аксҳое ки ёзи дар пеши мо иёра чӣ мекунед ак шумо? Ака инора гарм кунен гуфт. И гуфт ира дӯст медора гуфт. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурдагон тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуданд. мавзӯи дигар, идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ аз дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб рафта, дар ин самт ҷавобгарӣ муайян гардида бошад ҳам, ҳанӯз бархе ронандагон ба чунин ҳуқуқвайронкуние ки эҳтимоли фоҷиаро дорад даст заданд. санҷишҳои мақсадноки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳудуди пойтахт дар давоми як ҳафтаи охир 12 далели дар ҳолати мастӣ идоранамудаи воситаҳои нақлиётро ошкор намуд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе ҳамарӯза дар ҳудуди пойтахт бо мақсади ошкор ва пешгирии қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ чорабиниҳои мақсаднокро таҳия ва амалӣ месозанд. давоми як ҳафтаи сипаришуда дар ҳудуди шаҳри Душанбе беш аз 2119 адад қоидавайронкуниҳои гуногун муайян ва ба қайд гирифта шуданд. воқеан дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт ки яке аз дағалтарин қоидавайронкуниҳо ба шумор меравад, ҳафтаи сипарӣ гардида низ 12 ҳолат ошкор карда шуд. гарчанде дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт хатарнок ба шумор рафта, садамаҳои зиёди маргбори нақлиётӣ ба қайд гирифта шуда бошанд ҳам, вале боз нафароне ҳастанд ки дидаву дониста ҷони худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати ҳамаи ронандагони қонуншикан тибқи талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. аз ҷумла ин ронандагоне ки шумо дар навор мебинед, бо қарори суд нисбаташон ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯзӣ татбиқ карда шудааст. ман Раҷаб Ҳусейни ронандаи тамғаи Nexia 7993 дар ҳолати мастӣ қарор доштам. кормандони БДА ба протоколи маъмурӣ ташкил доданд. маро ба 15 шабонарӯз ҳабс намуданд. ман дар ҳолати таблеткаи ҳаракатигӣ истеъмол кардам. дар ҳамин ҳолат маро кормандони БДА дастгир карда маро ба ҷазои маъмурӣ ба 15 шабонарӯз ҳабс кардам. ман аз кори кардам пушаймонам. ман Машрабов Акмал, ронандаи автомобили Toyota, рӯзи 22 июн дар ҳамин шаҳри Душанбе пива нӯшида будам. маро дар ҳамин категорияи кормандони БДА манъ карданд. ман ронандаи мошини Долан, мошин бурдор буд, ба самти муқобил баромадам, нӯшидагӣ будам, гаи мара манъ карда ба ҷазои маъмурӣ баъси 15 шабонарӯз маро ҷазо доданд. ман Ишмуродов Акбаралӣ, ронандаи Opel Astra F, тахминан соати 8 бегоҳ ки спиртнои нӯшокӣ нӯшида, маро болои мости 103 кормандони БДА дастгир карданд. дар ҳолати мастӣ маро кормандони БДА дар саховат дастгир карданд ва ман аз кардаи худ пушаймонам ва ба дигар ронандаҳо гуфтаниам ки ҷони худ ва дигар иштирокчиёни роҳро ба хатар нагузоранд. қобили зикр аст ки тибқи талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба чунин ронандагон ҷазои маъмурӣ ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯз бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол таъин карда мешавад.
дар ин қисмати барнома таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкоронамон аз сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ оид ба чорабиниҳои зидди сӯхторӣ дар майдонҳои ғалазор ва хӯроки дурушти чорвои шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ. бо фароратии фасли гармо ва баланд шудани ҳарорати ҳаво ки мавсими оташ таҳдидкунандаи ин фасли сол ба шумор меравад, тамоюли афзоиши ҳодисаҳои сӯхтор мушоҳида карда мешавад. аслан дар ин давра сӯхтани алафҳои хушк дар талу теппаҳои атрофи шаҳр, оромгоҳҳо, ҳудуди иншоотҳои хоҷагии халқ ва канори роҳҳои мошингард бештар ба амал меояд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки аксаран сабабҳои сар задани ҳодисаҳои нохушии сӯхтор аз беаҳамиятии шаҳрвандон рух медиҳад. бинобар ин сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазъияти ба амал омадаро ба инобат гирифта аз роҳбарони мақомотҳои дахлдори давлатӣ, корхонаю муассисаҳо ва кулли шаҳрвандони ҷумҳурӣ эҳтиромона хоҳиш менамояд ки дар ҳалли мушкилоти зикр гардида бетараф набошанд. вобаста ба ин масъалаи рӯз кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо нозирону муҳандисони назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор дар ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Ҳисор баҳри дуруст ва бехатар ҷамъ намудани ҳосилот дар майдонҳои ғалазор ва хӯроки дурушти чорво корҳои дастурдиҳию фаҳмондадиҳӣ бо механизаторон ва тракторчиён доир намуданд. зимнан масъулини соҳаҳои ғалладонагиро даъват менамоем ки ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохушии сӯхтор заминҳои киштро мунтазам зери назорати қатъӣ қарор дода пайваста аз рӯи он корбарӣ намоянд. бо ин амали нек метавонанд дар ҷабҳаи мубориза бо оташ саҳми босазои худро гузоранд. бинандагони гиромӣ, ин буд шарҳи мухтасари ҳаводиси воқеаҳои ҷиноятӣ дар ҳафтаи сипаришуда. боқӣ ба шумо саодати рӯзгор ва бахту иқболи баланд таманно дорем. хайр то барномаҳои оянда. сиҳатманду сарбаланд бошед.